мо ҳама барои ояндаи бароҳат ва зиндагии ором кӯшиш мекунем. Мафҳуми зиндагии бароҳат барои ҳар як шахс гуногун аст. барои яке ин танҳо эҳтиёҷоти асосӣ барои пӯшидан бошад ва барои дигаре сафарҳо пасандоз ва харидҳои бемаҳдуд аст. барои ҳамин мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар бораи худи ин мавзӯъ як пурсиш гузаронем. пас ба фикри шумо барои зиндагии бароҳат ва бидуни стресс дар як моҳ ба шумо чӣ қадар маблағ лозим аст? салому алайкум. барои як зиндагии бароҳат дар як моҳ ба як оила чӣ қадар маблағ кофӣ аст? ба фикри ман ягон аз 10,000 зиёд кофӣ аст. бале камтараш ба фикрам беҳад танқисиёи бисёр мешавад. 10,000 зиёд. шумо кор мекунед, на? бале чӣ қадар маблағ мегирен, сир набошад агар? сир аст. агар 10,000 маош дар як моҳ мегирифтед, ба чӣ камбудиҳо бештар истифода мебурдед? агар 10,000 камтар ба фикрам ки фақат хӯрокворӣ тамом, ай зиёд намешад кардан, фақат хӯрдан. барои таъмини зиндагии бароҳат дар як моҳ ба шумо чӣ қадар маблағ кофӣ аст? 5,000 сомон бас аст. 5,000 сомон дар як моҳ. дар як моҳ. зиёд сарф кардан, исроф кардан дуруст нест. ҳама вақт бояд исрофхориро бартараф кардан дар кори оиларо таъмин кардан. омӯзгори мактаб ҳастам, маоши хуб мегирем, дарс мехонем, иловагӣ зиндагим хуб аст. розиам аз зиндагӣ. боз ина боғ омадам истироҳат кардам. агар сир набошад дар як моҳ чӣ қадар маош мегиред? 4300 сомон маош мегирам. бо иловагӣ дарс мехонам. занам омӯзгор ҳастам. занам кор мекунам, муаллима. барои як моҳ 5,000, даже 5,000 ҳам камтар. фикр мекунам ки зиёдтар, 5,000 зиёдтар. барои мо занон, барои мардон намедонам, lekin барои занон 5,000 кофӣ нест. айнан ба чӣ чиҳо истифода мебурдед агар 5,000 сомонро дар як моҳ? барои зиндагӣ, барои фарзандон, барои хона, барои дӯстон, мағоза рафтан, бозор рафтан, хӯрокаи зиндагӣ, фақат барои ҳамин, барои истироҳат намерасад. ба фикри ман дар замони ҳозира агар ки шароите нигоҳ дорем, аз 4,5 то 5,000 барои оилаҳое ки хурд ҳастанд, мақсад зану шавҳару 2 фарзанд, ин кофӣ аст. лекин оилаҳое ки ҳастанд ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон падар модар 5 фарзанд бо набироҳошон дар хона ҳастанд, онҳо дар 4,5-5,000 кофӣ намекунанд. ба фикри ман 4,5-5,000 барои оилаҳои хурд дар ҷумҳурии Тоҷикистон кофӣ мебошад. шумо кор мекунед? бале ман кор мекунам. агар сир набошад дар як моҳ чӣ қадар маош мегиред? мо институти амнияти биологида кор мекунем. институти илмияти тадқиқотӣ ҳастанд. онҷа корҳои илмӣ қатъи банд ҳастем. асосан мо фақат кори илмӣ мекунем. онҷа мо барои маош намекунем, мо фақат барои кори илмӣ мекунем. маоши мо он қадар ҳам бисёр хуб аст. ҳар сол асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ 20%-25% кормандони илму маоширо зиёд мекунанд. барои ман кофӣ аст ки ман зиндагиам ба маошам пеш барам. 30,000 сомон. барои як моҳ? Ман Россияда кор мекунам. Примерно ҳамақа мебарам. Да, мне так столько хватает. Ну, так хватает, да. ҳамин қадар расход дар як моҳ мекунед? Расход? Ну да. бештар ба чӣ истифода мебаред? дар оила ё ин ки Дар оила. дар оила. Да. барои худам камтар истифода мебарам. Там много. значи дар як моҳ 30 барои худам дар як моҳ, ну агар ки сомонӣ да учитывать кунем, где-то 5-7,000 сомонӣ достаточно. барои вақт ва ҷавобҳои самимиятон сипосгузорам. ин пурсиш нишон дод ки ниёзҳо ва андешаҳои ҳама гуногунанд, аммо мақсади ҳамаамон як аст: зиндагии бароҳат ва ояндаи дурахшон. саломат бошед.